Таких преступлений зарегистрировано 290. мақомоти Русия мехоҳанд раҳбари ҷунбиши ҳуқуқи башарии ёрдам Баҳром Ҳамроевро аз шаҳрвандӣ маҳрум намоянд, гуфт ҳомии ҳуқуқ дар мусоҳиба бо хабарҳо. тавре ки ҳомии ҳуқуқ гуфт, субҳи 8 феврал 2 нафар ба манзили ӯ дар шаҳри Москва омада гуфтанд, ки онҳо аз номи муовини додситони ноҳияи Люберси, вилояти Москва, Нарек Челебян омадаанд. сипас ба Ҳамроев огоҳинома супурда, хоҳиш карданд, ки дар санаде ки аз муовини додситон Челебян мактуб гирифтааст, имзо гузорад. дар ин нома гуфта мешавад, ки Баҳром Ҳамроев гӯё дар як вақт тавассути истифодаи санадҳои сохта соҳиби шаҳрвандии Русия шудааст, ки дар робита ба он додситони вилояти Люберси санҷиши набудани қонуншиканӣ ҳангоми соҳиб шудан ба шаҳрвандӣ фаъоли ҳуқуқро оғоз кардааст. ҳамзамон Ҳамроев хабар медиҳад, ки пас аз пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ ӯ ҳеҷ гоҳ шаҳрванди Ӯзбекистон набуд ва мисли ҳамаи шаҳрвандони Русия пас аз пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ шаҳрвандии Русияро ба даст овард. Это связано с всей моей деятельностью. Россия сегодня, и не только со мной, но таких категорий политиков. ба гуфтаи Ҳамроев, мақомоти Русия ба фаъолияти сиёсии ӯ чунин вокуниш нишон медиҳанд. вай дар тазоҳуроти моҳҳои январ ва феврал бо талаби раҳоии маҳбусони сиёсии мусулмон аз зиндонҳои Русия, ки Созмони ҳуқуқи башарӣ Мемориал онҳоро маҳбусони сиёсӣ эътироф мекунад, ширкат варзидааст. دیدیم که بعد از این موافق تمام طلباتایی که هست دنیوی باید بر رئیس سود پرزیدنت سود امیرخان اوزبکستان. ёдрас бояд кард, ки ҳомии ҳуқуқи марҳуми тоҷик Каромат Шариповро қаблан низ бо ҳамин роҳ аз шаҳрвандӣ маҳрум карда буданд. ملت من از همه ملت پایمال شده امروزه در دولت روس